дар шаҳри хуҷанд нишасти матбуотии мудири шуъбаи минтақавии Бонки Миллии Тоҷикистон Валиев Наврӯз Алиевич бо хабарнигорон доир гардид. мудири шуъба дар рафти нишаст ба хабарнигорон иттилоъ дод ки дар соли сипаригашта бо роҳандозии як қатор барномаҳо ин соҳа рушд кард ва ба натиҷаҳои зиёд ноил гардид. кормандони воситаҳои ахбори омма ба мудири шуъба Наврӯз Алиев суол доданд ки дар пасманзари ҷанг байни Русия ва Украина байни бонкҳои Тоҷикистону Русия шароит чӣ гуна сурат гирифт. масъулин дар посух гуфтанд ки низоми кори бонкҳои ҳарду кишвар ба ягон монеа дучор нашудааст ва сари вақт ба ҳамаи муштариёни бонк хизмат расонида шуд. ҳамчунин аз тарафи масъулони ин соҳа гуфта шуд ки бо як қатор корхонаҳо ва сехҳои истеҳсолӣ барои фаъолияти минбаъдаашон қарзҳои бонкии имтиёзнок пешниҳод карда шудааст. таъкид шуд ки бо дар назардошти пешниҳоди қарз ба муштариён ширкатҳо ё худ кумитаҳое ҳастанд ки қарзи бонкиашон ба миллионҳо сомонӣ баробар аст. хабарнигорон аз он гуфтанд ки имрӯзҳо дар кишвари мо низ нафароне пайдо шуданд ки аз ҳисобҳои бонкии мардум пулро ба ҳар восита мерабоянд ва ба ин тартиб ба шаҳрвандон зиёни молӣ мерасонанд. масъулини бонки мазкур гуфтанд дар сурати аз тарафи ин ашхос рабуда шудани маблағ он ба ҳар роҳу восита ба соҳибаш баргардонида мешавад.